идомаи барнома ду нафар сокини шаҳри Хуҷанд Абдуғаффор Баротов ва Аъзам Шариповро мақомоти милитсия дар дуздии воситаи нақлиёт муттаҳам медонад. гумонбаршудаҳо ки касбашон устои нақлиёт аст ҳангоми таъмири сабукрави мизоҷ бо маслиҳати пешакӣ калиди онро сохтакорӣ карда минбаъд тасарруф карданд ва мақсад доштанд сабукравро ба қисмот ҷудо карда фурӯшанд, аммо милитсия аз онҳо пеш гузашт. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди 4 рӯзи дуздида шудани сабукрави тамғаи Мерседес Бенси ба шаҳрванд Саид Баҳоваддин Исоматдинов тааллуқ дошта шахсияти гумонбарони ҷиноятро муайян ва нақлиётро ба соҳибаш баргардонид. нақлиёти мазкур 72 000 сомонӣ арзиш дошта шоми 3 ба 4 ноябр дар ҳудуди маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд тасарруф карда шуд. ҳарчанд бовар накарданист, аммо ҳақиқати ҳол он аст ки дар дуздии ин автомашина ду устои нақлиёт шаҳрвандон Баротов Абдуғаффор Аминович соли таваллудаш 1984 ва Шарипов Аъзам Рустамович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд даст доранд ки соҳиби нақлиёт мизоҷи доимии онҳост. Дуздида чикор мекардی؟ дуздида разборка мефрохтем будем. Қима кардем мошинаи ҳамаша мефрохтем будем. зимни аз ҷониби соҳибмулк пешниҳод кардани автомашина барои таъмир гумонбаршудаҳо Баротов ва Шарипов бо маслиҳати пешакӣ қисми эҳтиётии ба ҳаракат дарорандаи сабукрав ки маъмулан онро зажиганӣ мегӯянд канда калидро нусхабардорӣ мекунанд. боз ҳолати аввалашро барқарор карда баъди таъмир ба дасти соҳибаш супорида дар пай тасарруфи нақлиёт мешаванд ва ба мақсад ҳам мерасанд. яъне суроғаи мизоҷро пайдо намуда аз саҳни манзили истиқоматиаш баландошонаи рақами 39 маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд барои дар оянда ба қисмот ҷудо карда фурӯхтан сабукравро тасарруф карданд. гумонбаршудагон бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади оне ки ба дасти милитсия нафтанд ба воситаи нақлиёт тасарруф намудаашон рақамҳои транзитӣ насб намуда аз минтақаи ҷойгиршави воситаи нақлиёт яъне маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиётро интиқол дода мехостанд аз фурӯши он маблағи пулӣ ба даст оранд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.